чӣ тавре ки Радиои Озодӣ рӯзи 28 март менависад, додгоҳи ҳарбии ҳавзаи ғарбии дуюм дар Русия муҳоҷири меҳнатӣ аз Тоҷикистон Диловаршоҳ Шариповро бо гуноҳи тарҳи ҳамла бо табар ба кӯдакон рӯзи 1 сентябри соли 2017 ба 14 соли зиндони низомаш сахт маҳкум кард. дар муҳокимаи аввал кормандони полис, ки дар амалиёти боздоштии Шарипов иштирок варзида буданд, дар додгоҳ оиди бофта шудани парванда иқрор шуданд. бо ин корманди ФСБ-ро дар дурӯғ айбдор карда, фарзияҳои тафтишотро барбод намуданд. дар он замон додгоҳи ҳавзаи низомии Москва парвандаро бо додситони куллӣ баргардонид. дар он замон додгоҳи ҳавзаи низомии Москва парвандаро ба додситони куллӣ баргардонид. дар тӯли 2 моҳ шӯъбаи тафтишотии ФСБ шоҳидонро аз нав бозпурсӣ намуд, ки охирин нишондодҳои худро куллан тағйир доданд, вале печидагиҳо дар парванда хеле зиёд боқӣ мондааст. Шарипов ба вакили мудофиъ Камолова гуфтааст: шаби 31 август ба вагоне, ки дар он ҷо мезист, 5-6 нафари ниқобпӯш ворид шуда, ба лату кӯби ӯ ва ҳамсояаш шурӯъ карданд. дертар маҷбур намуданд дар навори матни навиштаи онҳоро бихонад. Ислам государства до сохранения Аллах, Аллах Акбар, Аллах Акбар. Шарифов айбдоркунии онҳоро рад мекард. ӯро латӯкӯб мекарданд, бо қувваи барқ шиканҷа мекарданд. вақте аз ҳуш мерафт, оби ҷӯшро аз болояш мерехтанд. Шарипов иддао дорад, ки видеонаворро 10 ё 20 маротиба сабт кардааст. иқроршавиро зери таҳдиди шиканҷаи нав ва бо тавсияи адвокати таъиншуда Олег Кропотин дар ҳузури тарҷумон Маъмура Эгамбердиева, ки ба гуфтаи Шарипов ӯро тамоман нафаҳмидааст, зеро ӯ бо лаҳҷаи дигари тоҷикӣ ҳарф мезад. Шарипов дар бораи шиканҷа ҳам ба адвокат ва ҳам ба тарҷумон хабар додааст. вай инро ҳатто дар мурофиаи судӣ тасдиқ кард, аммо ин дар сабтҳои пурсишҳо инъикос наёфтааст.